рақобати дигари марҳилаи чаҳорякниҳои миёни хайрандиш муродзода бо Мустафо Ҳасанов оғоз гардид, ки нерӯсанҷии онҳо барои роҳ ёфтан ба марҳилаи ниманиҳоӣ аст ва ҳарду ҳам эҳтиёткорона дар баробари якдигар муборизаро оғоз карданд ва кӯшиш карда истоданд, ки як ҳолати хубе, як мавқеияти хубе пайдо кунанд ва усулеро анҷом бидиҳанд, ки барояшон самаровар бошад. ҳаракат, кӯшиш, талош аз ҷониби ин ҷуфт ҳарду ҳам мубориза карда истоданд ва баҳри роҳ ёфтанд ба марҳилаи ниманиҳоӣ кӯшиш доранд. инҷо як ҳаракат аз ҷониби хайрандеш. хайрандеш аз дастаи хатлонду дар ин мусобиқа нарнамоӣ карда истодааст ва Мустафо бошад дастаи Душанбе 1-ро намояндагӣ мекунад ва ҳарду ҳам инҷо мавқеият меҷӯянд барои анҷом додани усулҳо. ҳарду аз сари анамон аз гиребон аниқтараш хуб доштанд ва кӯшиш доранд, ки партофте анҷом бидиҳанд ва ҳунарнамоии онҳо бо чунин шакл барои ҳарду ҳам имтиёзовар нест, чунки ҳаракат кам ба чашм мерасад. се дақиқаи озмоии миёни хайрандеш ва Мустафо Ҳасанов пушти сар шуд ва ҳарду ҳам давоми ин дақиқаҳо ҳаракатеро анҷом надоданд, ки барояшон имтиёзовар бошад. хайрандеш талош карда истодааст. ба хотири камкорӣ ҳам инҷо ба Мустафо огоҳии аввал нишон дода мешавад. огоҳии нишондодаи довар инҷо бояд Мустафоро фаъол гардонад, чунки дар сурати камкорӣ ва бо чунин шакл гӯштин гирифтан агар ба огоҳии навбатӣ нишон дода шавад ва дар сурати бо ду огоҳӣ ба анҷом расидани вақт ӯ мағлуб мегардад. ҳаракат аз ҷониби Мустафо.
хайрандеш ҳам дар ин ҷо дар баробари ин паҳлавони дастаи душанбе як эҳтиёткорона мубориза бурд дар ин нерӯсанҷӣ. ҳамин тавр бо як огоҳии Мустафо Ҳасанов оҳиста оҳиста вақти асосӣ ҳам пушти сар мешавад. 4 сонияи дигар боқӣ мондааст ва дар ҳамин дақиқаҳои пушти сар шуда мо як ҳаракати ҷолибе аз ҷониби ин паҳлавононро мушоҳида накардем ва акнун дақиқаҳои иловагӣ барои идома додани қувваозмоӣ миёни хайрандеш ва Мустафо 3 дақиқа илова карда мешавад. ҳаракат аз ҷониби хайрандеш غالبیت نصیب نماینده جمهوری ازبکستان عمر بازارов. مصطفی هم از گریبانی رقیب می‌دارد و در آنمان دقیقه های هر دو هم موقعیت خوب پیدا کردند و هر دو هم امکان انجام دادن اصول را دارند. خیرندش یک حرکت کرد و حرکتش پای در پای بود و اینجا از آنمان اینجا همون لحظه نوارهای تکراری رو یک بار دیگر در حرکت خیرندش توجه میکنیم و از کارگردان هم خواهش کرده می شود که اون لحظه رو به ما نشان بدهند. ورزشکاران وزن جمعی 86 کیلوگرم بعد این واخوری تیاری بینند. همین طور خورشید مجید خیرندش شهری